салом алейкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз 5 августи соли 2023 мебошад ва ман ҳозир дар бораи як кишмиши навбатӣ ки анавай хушагирем ба шумо характеристика метиҳам. ана инҷидай ин кишмиш як вақтҳое дар Ленинград хӯрдагӣ будам. вашам буре анавайшам буре гуфтам ранги перу, аз они перу зур бениҳоят зур. ин ҳавайда ҳамун аст бигумонам ва ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам ки ин чӣ хел кишмишаш. гире ин тараф бурой хасмоне бурореша ва ин кишмишро бинед. ана кишмиш ҳозир ман хушаи калонтарашро гирам. ин аз ин калон мешавад мевош, аз инам калон мешавад. ин аллакай мавизак шудааст. ман бизур қабидам. ҳозир яктиша дублак мекунем, дарунашро мебинем. ҳамина аммо байнаш қачи бурои ака. Man bra. Бурӯ ёхи ман Fast nemiyorum ki bu. Dona نیست. ман ҳамдиёрони азиз кишмиши дараҷаи олӣ высший класс мегӯянд ку ҳатто рудимент гуфтани гап надорад. ин кишмишро номашро намедонем. Тоҷикистон мемонем. якта кишмиши душанбе мондем, инаша Тоҷикистон мемонем. бинед чӣ хел кишмиш. ин дар ҷаҳон то авватар буромадана рақами як ҳамин кишмиш мерафт. бинед ин акун бисёр ман мондаам гузашт аз пухтана. ҳозир ман мечашаму шумо мефаҳмед ки ин чӣ хел ангур аст. хуб бисмиллаҳи раҳмони раҳим. қарс мекунад ва чунон ширин аст ки акай хӯриш мекунӣ. Нормально. шириниша гӯе. ин кишмиш як 10-15 ниҳол ҳаст. ана ин кишмиш зеби фурӯхтан, зеби Россия бурдан, зеби боғ кардан. ана ин кишмиша номаша Тоҷикистон мемонем. акун ҳарчанд ки ин моли хориҷӣ аст. ана бинед чӣ қадар кишмиша бинед. қарс мекунад ва чунон ба мазза, чунон ширин аст ки мондан гиред. ҳамдиёрони азиз ин кишмиши Vay laganda mı giriyor? Тоҷикистон не ҳам сетқада гире. ана ҳамдиёрони азиз аз ҳамин кишмиш кадоме ниҳолашро хоҳад муроҷиат кунад, мо дастрас мекунем. моҳои декабр